ҳозир ман барои шумо як инсайд мегӯм, то ҳамин вақта ҳеҷ кас дар шумо дар телевизион муттаҳӣ нест. Нигоҳ кунед, агар шумо личный бренд качат карданӣ бошед, личный бренд качат карданӣ бошед, ай ҳама варианти хуб барои шуморо Instagram ай 24 миллион пользователь дорад. Ва агар ки шумо фурӯш зиёд карданӣ бошед, шумо маҳсулот фурӯхтанӣ бошед, ай ҳама ҷои зур TikTok ай. TikTok ай ки 1.59 миллиард пользователь дорад. Ва агар ки мефармудам ки просто доверияро бисёр кунед, барои шумо хуб ай YouTube. Ай бани ҳама ёш, ай ҳама ёшаш, ҷавонаш TikTok ай. TikTok ай чӣ гуфтам 1.59 миллиард пользователь дорад. Не ки ай ҳамада ки зур качал мешавад, тез качал мешавад ва барои фурӯш зур ай ки шуморо тез видеотон просмотр мегирад, тез фурӯштон зиёд мешавад, и TikTok ай. Ҳозир бачаҳои худмон TikTok намефаҳманд, TikTok истифода намебаранд ба фурӯш, не ки TikTok ай ҳамин чанд тае ки социални сетҳо ҳастай, ай ҳамаша зур, ай ҳамаша беҳтар ай барои фурӯхтан. Барои ҳамин и лайфхака, и инсайда барои худтон қайд кунед, TikTok ҳамчун чизи асосӣ барои фурӯш истифода баред.